ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Инак боз фурсати муносиб расид ки мо ба шумо аз фаъолияти милитсияи суғд вобаста ба ошкорсозии ҷинояту ҳуқуқ вайронкунӣ маълумот диҳем. барномаи моро ба чашми ибрат нигаред, на ба чашми таҳқиру тамасхур. аниқтараш аз хатои дигарон биомӯзед, зеро ҳадафи мо таҳиягарони барнома баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи ҷомеа аст. ба сархати гузоришҳо таваҷҷӯҳ намоед. дастоварди оперативӣ милитсияи шаҳри хуҷанд 92 кило воситаи нашадор мусодира намуд. یک خلطه مواد مخدر من از سرحد افغانستان آوردم به تاجیکستان. номеҳрубонии модаркалон ошкор шуд. ӯ мехост набераашро фурӯшад. گناهی من شد که من همین نبیرچه من یگان آدمای نغز باشد که گیرند گفتگی من انمین عیبی من شد. боздошти фолбине ки аз гумроҳии мардум истифода мебурд. کس دو کس خواندم و اخواب خیستم همین تیزا خودش من با ازیا بود. من نمیدونستم این کیم ایلی گویاشیم ایلکیم گویاشیم اینهایی نمیدونم کی میآمد. фиреби рӯи рост пешсудшуда бо ваъдаи озод намудан аз маҳбас аз модари маҳкумшуда $40,000 гирифтааст. сроки писарята кам мекунам гуфта ну гапи дурӯғ задагӣ ман ягон коргар мақомон нестам. ман худам 2 бор суд шудагӣ. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад.